Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедазон дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаракои азиз, мехоҳам шумода ва я нишонтиём шолкои арманскира ино распродажа шидагиянд. Марҳамат, дер накунед. Лекин ай ҳамаш якта мондагия бароям распродажа. 190 сомон я либосшай. Доставка дорем. Марҳамат, хоҳишмандон, нависен кадомаш дар кор мешава. Мисол кадомаш маъқул меша, як бора чандта интихоб кунед ки маъқулитон тамом шудагӣ бошадам я дигариш боша. Мисол барои аввал чандта интихоб кунед. Яктаам гирифтанӣ бошад, чандташа интихоб кунед. Ина ҳамаш якдонаяй. Ҳамаям ино сангои хамелеон, армански шолкои сабукаки фасонак 190 сомон. Ин нарх набуто ҳозира. Марҳамат, ҳозир ҳамин нарх шумода пешниҳод кардагием. Метавонед интихоб кунед, доставка мекунем мо. Наям зура як дона айнекем духтаро чандта нестай. Мана дер накунед. Сангои хамелеони фасонан ҳамаш. Мана ин хеле гулор ҳастай. Иямам як дона айн духтарако. Армански шолк сабукак места. Хушро ҳозир ҳама аямино мегира. Ёй чи намешаванд. Мисол шута мепуши рангош намерас дига намеша кушод ё ин ки баръакс намедроя овда. Шабне бучхе хушруак. Ҳамиямам як дона. Касое ки тигра наз мебинед, духтаракои азиз, ина тиграки фасон ҳаста. Иямам хеле мутаассифона як донаи мондагиян. Ана яктай дига нежниш ҳастай ва ям нишон метиҳам. Ина иша бинед чихе хушру чаракай. Бусангако шабине хамелеони калон задагиай. Мана иямам хе 190 сомон. Манаи бо дигар хелеш. Ҳамаш армански шолк меган сабукаки хушру. Мана иш органзай бо материалаш плотный органза. Фасон 200 сомон я либосшай. Иҷада инчунин евростил ҳастай духтарако 190. Ҳамаш 190. Бахшиш ба фикр навозима шумо 200 гуфтам. Лекин 190. Ина иша бинед, иям шолки органза сабукак. Марҳамат, сангоша бинед чихе хушрӯ задагия. Иямам 190 сомон. Ай бо дигар рангшам ҳастай. Ина дидед, и бо дигари рангшай хушрӯакай рангошон ҳардушам. Нархошон 190 сомонӣ. Мана ай бо дигар рангаш. Нав гулакош кабутак буд, иш боша фиолетовия ина ик баргакош. Иямам хен духтаро. Ана ай боша ё 180 сомонан. Мана ду ранг дора 180 сомонӣ. хоҳишмандо дер накарда метавонед дархост кунед ҳамин новинкаҳои мора. ҳамаш распродажа дар нархи арзон. Бисёр ҳам шолкакои фасон.